Assalomu alaykum hamdiyaroni aziz hamvatanon. Дар канали мо обуна шудагиҳо. хомтаки якум дар инҷо баргҳо мешаванд. Баргҳоя меканед ба байнода, байни инда бояд ки навда камтар шавад. ҳамин дарахте ки ҳосилаш зӯл ки бисёр шуд, ояндада ҳосилаша чиз мекунад. ин дарахте ки солаш 4 сола 5 сола аст. ин дарахт 5 сола аст. якум хомток. оли манам хеле навдаҳоро бастан мумкин нест, оли мешканад. баъд ховонда бастан дар кор мешавад. манамхе ховонда бастан дар кор мешавад. ҳозир хомтага накунен, агар хомтага накунен, касали яъне ҳаво иқлим дар як ҳафта, дар 3 рӯз 4 рӯза ё 5 рӯза 2 ҳафта ба боронгарӣ шуда аст. барои ҳамин сабаб бактерия вирус ҳисоб мешавад. бактерия вирус яъне касали авҷ мегирифтагӣ аз худаш касали мебирояд. баъд дарахт ки бедор шуд, касали мебирояд. ҳамон сабаб барои пешгирӣ ҳосили нағз гирифтан, дар оянда ҳосили нағз гирифтан, истеъмол кардан, истеъмол ба яроқ шудана, сифатнок шудана, доруҳои махсус худоша гирифтан дар кор. ҳар хел доруҳо истифода бурдан дар кор. барои ҷингалак фоликул мешавад, полирам мешавад. барои кирмиш вертимел мешавад, истифода бурда мешавад. ҳозир шира нест, шира нағалтидагӣ, шира гуфта назанед, шӯр гуфта назанед. мана ин хушаи ки мева вақти гул накарда кушода мешавад ва мепартояд, ҳосил намешавад. ҳосилро нобуд мекунед ё месӯзонед. набхе эсодору мумкин нест. ҳозир дар вақти манам хеле навдаҳо мондан дар кор. ин тарафта кундаҳо анам хеле навдаҳо кусу карда мондан не. дар ҳавлӣ, дар ки ҷое ки бошад ҳавлӣ ба ё дар дигар ҷойда бошад мумкин не. баъд дар танаи инҷа дар навдаҳои сабз мебироянд, инҷа тоза кардан дар кор. хеле навдаҳое ки майдачаҳо, ино ҳосилаш майда мешавад, навдош сус мешавад, ҳаракаш сус мешавад. мана боға бинед чӣ қадар хомто шудаасту, хато шудааст. ина дидам хато шудааст, хато кардагааст. балки ина хато кардан мумкин нест. агар хато кунед, як кора хато кунед, соҳаи боғпарвера минус ба меравед. меваҳотон, мева маҳсулотон бесифат мешавад. дар оянда фурӯхтан қиим мешавад ё истеъмол кардан ё дастурхон мондан. якум хомтага обязательно накунед. саломат бошед. ташаккур.